салому дуруд, ассалому алейкум ба ҳар яку як шумо бародарону хоҳарони муҳоҷир. Хуш омадед ба шабакаи муҳоҷир ва қонун YouTube. ҳатман ба шабакаи мо обуна нафтанро фаромӯш намекунед ва наворҳои моро гирифта паҳн кунед, ки то ки ҳар як муҳоҷир аз қонунгузории муҳоҷират дар Россия бохабар бошад, огоҳ бошад ва ба хатогӣ роҳ надиҳад, ба ягон хел қаллобу фиребгаро дучор нашавад. Телеграми мо низ Қонун РФ, ҳозир линкаи телеграмро дар паси навор мегузорам, ҳатман обуна шавед, барое ки дар он ҷо беш аз 3000 муҳоҷир байни худ саволу ҷавоб мекунанд дар бораи қонунгузориҳо дар ҳамаи шаҳрҳои Россия ва ман низ вақти худро ёфта дар омада ба саволҳои шумо дар он ҷо ҷавоб медиҳам. Агар ба шумо маълумотҳои ҳуқуқии пулӣ лозим шуд, яъне ки шумо мехоҳед ки ман шахсан ба саволҳои шумо ҷавоб диҳам, марҳамат, номерҳоро дар зери навор мегузорам, ба WhatsApp менависед, маблағи даркоиро мегузаронед, чекашро равон мекунед ва ман ба шумо занг зада ба саволҳои шумо ҷавоб медиҳам. Телефон кардан беҳуда, бай телефон фақат WhatsApp дораду халос. Дигар ягон хел звонок, ин хел гапучап нест. Наворро сар мекунем. Навор боз ҳам дар бораи ҳамон Амина. Бисёр савол ба ин омадост ки Амина ба кӣ лозим аст, ба кӣ лозим не, ба ин розигии соҳиби хона дар кор аст ё не, чӣ кор бояд кард ва дар дигар шаҳрҳо ҳам мешавад ё намешавад ва дар бораи ба қайд мондани кӯдакои ноболиғ. ҳатман наворро то ахир тамошо кунед, шояд ки маълумоти даркоиро барои худ пайдо кунед. Амина ин приложение ки фақат дар Москва ва Московская област кор мекунад. Ман ҳам Аминаро дорам, манам дар Москва қарор дорам, манам шаҳрванди Россия нестам. Аминаро скачат кардагиам, мана Амина. Вақте ки шумо Аминаро мекушоед, дар ин ҷо менависад ки сервис для работающих иностранцев в Москве и Московской области. Яъне ки шаҳрвандои хориҷӣ ки ба нияти кор омадагӣ ё кор мекунанд ба ҳамоно дахл дорад. Фақат дар Москва ва Московская област. Барои Амина ба регистратсия кардан ба шумо ягон хел соҳиби хона иҷозаташ дар кор не. чихе ки шумо пеш коғази регистратсия мекардеду ба хона ягон кас худатонро ба қайд мемондед, ҳамон хона ҳозир ФМС Сахарова. Ман нависеи ки вы состоите на учете по адресу ГБУ Миграционный центр. Яъне ки ҷои шумои қабулкунанда, принимающая сторона дар ҷои соҳибхона акнун ФМС аст, МВД Россия. Вақте ки шумо дар ин поёнаш место снаи отдыха, яъне ки ҷои хобгоҳ ва истироҳати худро дар он ҷо менависед, иҷозати ягон соҳибхона дар кор нест ва ба соҳибхона ягон мушкилӣ намешад, соҳибхонаро ягон штрафам намекунад, ягон налогам намедиҳад ва ягон чизи криминалӣ аз пушти шумо барои соҳиби хона намешад. Барои ҳамин бемалол Аминаро скачат карда, соҳибхонаро гап назада, коротонро пеш бурдан гиред. Яъне ки агар шуморо дар кӯча полис манъ кард, шумо патент доред, шумо кор карда истодед ё ки миграсиони картатон сервисдаш работа, ҳоли патент спурдан ба вақтатон нашудааст, омадед 14 рӯз вақт доред ки вақте ки шумо дохили Россия мешавед, 14 рӯз вақт доред ки регистратсияи худро қонунӣ кунед. Яъне ки дар давоми 14 рӯз баъд Аминаро скачат кунед. Шахсоне ки уже дар Россия ҳастед, дар Москва, Московская област, регистратсияи шумо 1 сентябр бошад, 5 сентябр бошад ё 7 ё ҳозир тамом мешад, баъди тамом шудани регистратсиятон ба шумо 30 рӯз вақт дода мешад. Дар давоми 30 рӯз шумо бояд ки Аминаро скачат кунед. Агар Аминаро скачат накунем, регистратсия накунем, чӣ мешад? Шуморо ба реестр контролируемых лиц дохил мекунанд ва оянда шуморо ба ватан равон мекунанд. Депортация мекунанд, яъне ки барое ки қонун таҳти рақами 121 аз 23 майи 2025 аз 1 сентябр ба кор шурӯъ кард. Агар ба шумо ягон полис савол дод ки дар кӯча ки мана доштан, худам ҳамида дар Московская област манъ кардан, ман ҳамин Аминаро нишон додам. Вақте нишон додам, гуфт ки ина шумо бояд коғазӣ кунед, ина бояд шумо распечатка кунед. Ман гуфтам ки командир, охи ту чӣ хеле гап зоши, ту аз доираи қонун берун биромаданӣ? Федеральный закон 121 аз чӣ гуфта истодааст? Гуфта нишон додам. Баъд дидуфт ки майлаш, ту счастлива, гуфта ҷавоб дод. Ва ё дона нам худашонро ба нодонӣ мезананд ки аз шумо ягон сумохӣ гиранд. Барои ҳамин огоҳ бошед, ҳатман фаҳмонед ки шумо патент доред ва шумо Амина доред. Дигар регистратсияи коғазӣ барои шумо лозим нест. Агар шумо частни омадед, гости омадед, ё ки учоба омадед, ё ки дар ягон донишгоҳ мехонед, фарқ надорад, ба шумо Амина не, ҳамон ранги пештара регистратсияи коғазӣ.
шумо беғарзи Москва, Московская област дар дигар регион қарор доред ва шумо ҳам ҳамун чӣ хеле ки буд ҳамун хел монд. Ягон дигаргунӣ дохили шудагӣ нест. Ва одамое ки РВП ВНЖ доред ба шумоям амина лозим нест. ин фақат ба одамое ки дар ҳудуди Москва, Московская област кор ва фаъолият мекунанд. кӯдакои ноболиғ ҳам айнан ҳамин хел дар асоси падару модараш бурда ба қайд мегузоред, регистратсияи коғазӣ мекунед ва аспаи зиндагитон мешед. агар кӯдаки ноболиғро ба қайд нагузорем чӣ мешавад? Ба қайд нагузоред шуморо депортатсия мекунад, барое ки шумо уҳдадор ҳастед ки фарзанди худ, кӯдаки худро ба қайд гузоред. барое ки вай несовершеннолетний, ҳоли ба балоғат расидагӣ ноболиғ аст. шумо ба вай ҷавобгар, яъне ки агар фаҳмад ки фарзанди шумо ноқонунӣ дар ҳудуди Россия қарор дорад, интизор шавед шуморо депорт мекунад. барое ки ин чиз дар қонунгузорӣ ҳаст. барои ҳамин ҳатман кӯдакоро ҳам ба қайд мондан дар кор аст. агар ягон одамое ки пайдо шуд, ман номи туи реестр мегирам, ман туи ин хел мекунам, он хел мекунам, бовар накунед, вай базаи МВД аст. вай як рӯз шуморо абаза мегирад ягон хел бо роҳҳои ноқонунӣ, ду рӯз шуморо абаза мегирад ба ягон роҳҳои ноқонунӣ. ба худатон проблема создават накунед. ба ягон кас бовар накунед. ҳозир ҳамихи қаллобу мошеннику фиребгар бисёр шудаи ки бовар кунед, то пули шумои гирифтана шумои ҳамин ҳама хел карда ба роҳ медорад. аллоҳи меҳрубон ҳамотон нигаҳбон бошад. бародарону хоҳарони муҷир, худатонро эҳтиёт кунед, аз паи худатон шавед. ба ҳар як қаллобу мошеннико бовар карда пулҳои худро надиҳед. барое ки агар шуморо аз аэропорт намондан даромада, вай федеральный закон 114 аст, дар онҷо статьяи 9 ҳаст, статьяи 11 ҳаст, статьяи 27 ҳаст, ҳар хел. ин статьяҳо аз як рӯз то тамоми умр метавонад ки въезди шуморо маҳкам кунад. не ки метавонад ки въездтонро маҳкам накунаду мебуроед як вақтинча 5-6 маҳ дам мегирду мебиёед. саломат бошед.